салом тамошобинони бисёр азизи телевизиони Сафина. ин лаҳза барномаи навбати Олиҳаро манзури шумо мегардонем. меҳмони имрӯзаи барномаи мо омӯзгори варзида Гулру Сатторова ҳастанд. муаллимаи азиз, хуш омадед ба барнома. ташаккури зиёд ки омадед, даъвати моро пазируфтед. ташаккур. инак пас аз чанд рӯз соли нави таҳсил оғоз мегардад. ин шабу рӯзҳо чӣ тараддуд доред? оғози соли таҳсили имсола оғози фараҳбахшу накӯ аст. ба ҷашни бузурги истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон рост омада истодааст. мо маорифчиёни пойтахт, кулли омӯзгорон омодагӣ дорем ки соли таҳсили навро бо хониши аъло, интизоми намунавӣ ва дастовардҳои баланду бузурги замонавӣ оғоз намоем. шодиву хурсандии аҳли омӯзгорону толибилмони гимназияи ба номи низомии ганҷавии рақами 9 ноҳияи исмоили сомонӣ пойтахт ҳадду канор надорад. онҳо ҳама омода ҳастанд ки соли таҳсили навро дар бинои нави мактаб оғоз намоянд ва рӯзҳои ба шумор мондааст ки бетоқатона толибилмону омӯзгорон ин рӯзро интизорӣ мекашанд ва мо омӯзгорон низ шоду мамнун ҳастем ки дар ин бинои пурмуҳтавою бо ҳашамате ки бо дастгириву таваҷҷӯҳи пешвои миллат омода шудааст кору фаъолияти худамонро давом диҳем. ва ман ҳамчун омӯзгори собиқадор тасмим гирифтам ки омӯзгорони ҷавоне ки имрӯз нав ба кор омода мешаванд, ба онҳо кӯмак кунам, дасти ёрӣ диҳам, то ки онҳо барои таълиму тарбияи насли наврас таваҷҷӯҳ пайдо кунанд, меҳр пайдо кунанд ва насли солимро тарбия кунанд ки оянда сози ҷомеаи имрӯзаву ояндаи мо бошанд. ташаккури зиёд муаллимаи азиз. воқеан боиси ифтихору сарфарозист ки бахшида ба ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳама соҳаҳо пешравиҳо ҳаст, дастгириҳо ҳаст, аз ҷумла дар соҳаи маориф. ва чун шумо 50 сол собиқаи корӣ доред, омӯзгори имрӯза аз омӯзгори пешин, солҳои пешин чӣ бартарӣ дорад? пешаи омӯзгориро ҳамон шахс бояд пеша кунад ки вуҷуди вай маориф бошад, вуҷуди вай мактаб бошад. дар ҷомеаи имрӯзаи мо маорифшиносу мактабшинос будан осонам нест, кори саҳлам нест. дар ҳақиқат омӯзгорони давраҳое ки то солҳои 90 буданд, дарсҳои онҳо, дониши онҳо, нигоҳу таваҷҷӯҳи онҳо шояд бартарӣ дошта буд. лекин ҷавонони имрӯзае ки роҳи омӯзгориро пеша карданд, ин албатта хуб аст. имрӯз ман мебинам ҷавонон, муаллимони ҷавон бо тахтаи электронӣ кор карда метавонанд, аз техникаи муосири имрӯза истифода бурда метавонанд. солҳои пешин то 90 ин чизҳо барои мо омӯзгорон дастрас набуд. ин баъд аз оне ки техникаи муосир тараққӣ карду дар раванди таълим мо тахтаҳои электрониро истифода бурдем, воситаҳои техникиро истифода бурдем. зиндагӣ, ҳаёт моро маҷбур кард ки мо омӯзем ин чизро. талаби замон аст. ин талаби замон аст, то ки соатҳои дарсии мо ба талабот, ба стандарти давлатии маълумот ҷавобгӯ бошад. мо барои ин ҳаракат кардем, омӯхтем, таваҷҷӯҳ кардем. лекин имрӯза мутахассисони ҷавон низ албатта кӯшиш мекунанд. лекин ман як чизро таманно мекунам барои омӯзгорони ҷавон ки агар завқи баланди омӯзгорӣ дар дилашон бошад, аз онҳо омӯзгори варзида сохтану тарбия кардан осонтар аст. касби омӯзгорӣ касби аз рӯи булҳавасӣ набояд шавад. омӯзгори ҳақиқӣ бояд тарбиятгари ҳақиқӣ бошад. хеле ки хиратмандон мегӯянд шахси тарбиятгар худ бояд тарбия дидаю
маълумотнок бошад. модоме ки шахси тарбиятгар вай тарбия дорад, дониш дорад, маърифати баланд дорад, вай албатта аввал худашро тарбия мекунад, оилашро тарбия мекунад, баъдан ҷомеаро тарбия мекунад. чӣ бояд кард ки насли имрӯз ба китобхонӣ бештар шавқу рағбат пайдо кунад? ин аз оила вобастагии калон дорад. генафони маънавиёт аз оила оғоз меёбад. агар дар оила генафони хират, маънӣ, одоб набошад, камтар мушкил аст. бинобар ҳамин ҳам мо дар ҳар як маврид рӯ ба оила мебиёрем ки оилаи имрӯзаи мо фазои солим дошта бошад. агар дар оила фазои солим бошад, худо кунад ки фарзанди тарбия гирифтаи ҳамон оила солим ба воя расад. чун аз оила сухан гуфтед, имрӯзҳо мактаб бо оила робитаи зич дорад? бале, агар мактаб бо оила робитаи зич надошта бошад, моддаҳои асосии қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модарро сармашқи кори худ накунанд, дар нақшаҳои тарбиявии ҳар як роҳбари синф ин бобҳо бо хати зарин дарҷ мегардад ки робита бо падару модар, робита бо оила дар ҳар моҳ дар маҷлисҳои падару модарон ҳатман муҳокима мешавад, баррасӣ карда мешавад. ҳар як омӯзгор роҳбари синф вазифадор аст ки тавассути журналҳои синфӣ, тавассути рӯзномадории ҳар як шогирд хонанда волидайнро бархурдор намояд. волидайн аз фаъолияти фарзандаш ҳар моҳина, ҳар ҳафтаина, ҳар рӯза бояд бохабар бошанд. пешравиҳо ҳаст, дида мешавад? албатта дида мешавад пешравиҳо, локин мо аз ин пешравиҳо қаноатманд шуда наметавонем. ӯ мегӯяд ку аз нек ба нектар шитобӣ. мо қаноатманд шуда наметавонем ба кадом хотире ки дар ҷомеаи имрӯзаи мо, алалхусус дар пойтахти ватани мо шаҳри душанбе, бояд боз хубтару беҳтар бошад. барои чӣ ки инҳо сокинони пойтахт ҳастанд, инҳо симои пойтахт ҳастанд. дар шаҳрдорӣ, дар одоб, дар маънавиёту хират бояд чӣ қадар инҳо дар сатҳи болою баланд буданашон дар кор. инҳо сокини пойтахти ҷумҳурии тоҷикистон ҳастанд. ташаккури зиёд. чун аз оиладорӣ гуфтем, ҳамчун зан, ҳамчун модар мо медонем ки шумо модари 3 фарзанд ва 8 биби 8 набера ҳастед. 3 фарзанд дореду биби 8 набера ҳастед. ин чӣ гуна ифтихор аст барои шумо? ин албатта ҳамчун зан, ҳамчун модар ин дастоварди бузург аст дар баробари омӯзгор буданатон. оилаи мо оилаи омӯзгор аст. дилафрӯзҷон, мо дар тӯли зиндагӣ, дар тӯли 49 соли зиндагонӣ соҳиби 3 фарзанд шудем. фарзандо имрӯз баркамоланд, дар соҳаҳои гуногун фаъолият мекунанд. набераҳо мактабхонанду мактабрав ҳастанд. дар баробари фарзандҳо ду келине ки имрӯз дар оилаи мо хизмат мекунанд, ҳардуи онҳо низ соҳиби маълумоти олӣ ҳастанд, соҳиби 3 фарзандӣ ҳастанд. ҳамроҳи шавҳаронашон, ҳамроҳи оилаашон хуб зиндагӣ мекунанд. дар таҷриба ҳаминро муайян кардам ки албатта вақте ки духтар ба камол мерасад, вай шавҳардор мешавад. писар ба камол мерасад, оиладор мешавад. худо мадад кунад ки ҳар як фарзанде ки падару модар бо як ҷаҳони беҳисоб ба воя мерасонад, орзу мекунад ки дар интихоби ҳаёт, дар интихоби касб ба сабукфикрӣ роҳ надиҳад, андеша кунад. хушбахтона фарзандони ман дар интихоби касб
در انتخاب حیات فکر میکنم که خطا نکرده باشند. کلین هایم هم دخترهای صاحب معلومات هستند. هر دوی کلین هم اقتصادچی هستند، در ساحه اقتصادیات کار و فعالیت میکنند. دخترانی که صاحب معلومات هستند در عائله‌شان با خرد و با فرهنگ و با معرفت به وایه رسیدند. در زندگی خانه شوهر نیست همان تربیه‌ای که از خانه پدر و مادر گرفتند دوام میدهند. خوب میشد که دخترها خوانند، صاحب معلومات شوند. در عائله داری دختری صاحب معلومات، دختری که سواد دارد، معنویاتی بلند دارد، روزگارداریش نیست معتدل میگذرد. البته زندگی شکست و ریختهای زیاد دارد، ما پیشگویی کرده نمیتوانیم برای این چیز، برای اینکه این زندگی یک دریای پرمجرا است. هر یک مجرای وی یک معنی دارد، یک نازکی های خودش را دارد. و هر حال زندگی نشان میدهد که دختری که در عائله پدر و مادر خوب تربیت یافته است، با تازگی، با روزگارداری، با مناسبت با کلانها، تربیت فرزند، خانه‌داری، همه این چیز برای وی یک یک چیزهای نادر هستند. این چیزها اگر همین چیزهای نادر را دختر بچه دارا باشد، البته در خانه شوهر وی صاحب احترام شده میتواند. کلین ها رو خودتان انتخاب کردید یا اینکه پسران؟ سوال عجیب. بسیار شخص همین چیزها رو به سوال میدهد. فرزندها انتخاب میکنند لیکن اندیشه من را قبول میکنند. به نظر میگیرن، قبول میکنن که مادرم چی میگوین، مادرم چی میگوین. البته من هم کوشش کرده بودم همون لحظه ها بکی خیلی علاقه سالهای پیش شد. من کلینی کلونیم طولی 18 سال است همراهی پسری کلونی زندگی میکند، صاحب 3 فرزند. کلینی خوردیم تا 15 سال زندگی میکنند، این هم صاحب 3 فرزند است. البته گفته میتوانم که این سالهای پیش گذشت، لیکن در حقیقت بچه ها اندیشه من رو به نظر میگیرند. من هیچ چیزش برای من مهم نبود، فقط برای من همین سطحی تربیه عائله اول به نظر گرفته، بعد پیشه کردن این به فکرم کار خطا نبود در زندگی. هر یک مادری جوانی که امروز فرزندش را خانه‌دار میکند، دخترش را به شوهر میدهد، فرض کنیم اگر جوانو خودشون انتخاب کنند و دیدن در کار، تحلیل کردن در کار، در رقابت نشان دادن در کار نیست. شاید انتخاب همون درست باشد، کلان سالا کم ترکک یک تحلیل میکنند، بعد با کمبودی هایش باشه دیگه شاید اصلاح میکنند. هر یک مادری جوان و پدری جوان آیده همین مسئله اگر اندیشه کنند، بینند، آموزش گذرانند، مرحمت خانه‌دار شوند. با دخترتون چگونه مناسبت داشتید؟ با پسران چگونه؟ یک خیلی فرق دارند پسر و دختر و فرق دارند. البته تربیت دختر و پسر در زندگی فرق دارد، لیکن ما که زن و شوهر پگاهی صبحگاهان کار می رفتیم، بیگاه از کار برمیگشتیم، وظیفه های خانگی تقسیم شده بود برای فرزندا و فرقیت نداشت که دختر باید خوراک پزد یا پسر باید خوراک پزد. همه یک خیل وظیفه داشت. همه یک خیل وظیفه داشت. از روی یک نقشه ترتیب داده شده که در آشخانه آویخته شده بود، از روی همون نقشه ترتیب داده شده فرزندا وظیفه هایشان را اجرا میکردند. فقط در روز یک شنبه همه اهل عائله اجرا میکرد. ما همین همراه کلین ها، همراه فرزند ها، اگر ما یک نشست عائلوی باشد، همین لحظه های ما خاطررسان میکنیم.
хотиррасон мекунем ки айб нест ки писарбача як латтаи мисол гард пок мекардаги як гираду гардҳои хонаро пок кунад ин ягон ҷои айб набудагист. тозагӣ барои ҳама ин муҳим аст, баробар аст, муҳим аст. вай ҳамон агар оиладор шавиам мумкин оилат як гӯда кашкати андармон мешавад ё ягон аз кор бевақттар мебиёяд. фарқият набошад байне ки ин кори занона аст, ин кори мардона аст. одами ба фарҳангу ба маърифат мекунад кадом вазифае ки набошад. модоме ки оила шуд ин корҳо бояд самти худаш кати равона карда шуда бошад. ташаккури зиёд. муаллимаи азиз, вақте ки духтарро ба хонаи бахт гусел кардед, ба зиндагии мустақилона духтаратонро гусел кардед, чун медонем як духтар дореду ду писар, ба духтар чӣ васият кардед, чӣ насиҳат кардед ба духтаратон ва ҳангоме ки ба хона келин овардед ба писарон чӣ насиҳат кардед? Чун фарқ дорад, тавре ки дар боло гуфтем. дуруст. дар яке аз саҳифаҳои як китоби бисёр қадима хонда будам. мехоҳам ҳамон хондагиамро имрӯз пеши шумо гӯям. вақте ки модар духтарашро ба хонаи шавҳар гусел мекунад, мегӯяд: духтарам, ту имрӯз аз як хона ба хонаи дигар меравӣ. ту меҳмони хонадони ман будӣ. имрӯз ман туро ба хонаи шавҳар гусел мекунам. насиҳати ман барои ту: аз орди кам нони калон пас. намакро дохили пиёла куну об андоз. ҳамон намакро маҳлул кун ки намак обба ҳал шавад. пас биёед маънои инро дарк мекунем. аз орди кам нони калон пас гуфтан чӣ маънӣ дорад? ин як фалсафавӣ ҳаст. маънои ниҳоят дараҷа чуқур дорад. яъне ки аз орди кам ҳеҷ маҳал нони калон пухта наметавонад. ҳамин хел нест? нони калон пухта наметавонед, лекин буду набуди ҳамон хоная худат ба танзим дарор, яъне сарфаи сариштакорӣ. сарфаи сариштакориро пеша кун. бале. ин маънои инро. вақте ки намакро ба об маҳлул мекунем, зиндагӣ ғам дорад, алам дорад, ашк дорад, пастиву баландӣ дорад. ҳамаи ҳамин ғаму ғурбату ашку шодиҳою камию зиёдтии ҳамон оиларо мисли намак ҳамон обба ҳал кун. бинед, албатта кадом модар намехоҳад ки духтараш соҳиби бахт бошад? кадом модар намехоҳад ки фарзанди ӯ сазовори офарину таҳсину шоён бошад? ҳамаи мо модарон мехоҳем инро. ҳама мехоҳад. лекин камандар кам духтарони имрӯзаи мо метавонанд ки сабабгори хушбахтии худашон шаванд. хусусан имрӯза ҷавоно ҳеҷ маҳал аз орди камнони калонам намепазанду ҳамин ҳозир телефон, ҳамин шодию ғам телефон хабар мерасад барои модаро, барои ҳама. лекин мо ҳамаи ҳамин чизҳоро вақте ки ман духтарамро ба хонаи шавҳар гусел кардам, ҳатман шояд аз ин суханҳо зиёд ҳам гуфта бошам. вақте келин омад ба хона, вақте ки келиноям омаданд, рости гап ман ягон маротиба нашудааст ки муносибати ниҳоят дараҷа ҳамин бад катиҳу чӣ хеле мегӯям ки аз нуқтаи назари хуштоманӣ. не, ман доимо мегӯям ки ман ҳамин келинҳом ба духтарвор муносибат мекунам. оли бисёриҳо ман ба савол метиҳанд ки барои чӣ шумо келиноятонро ту гуфта гап мезанед? ман мегӯям ки келин шахси бегона нест дар оила ки ман вая ҳамин шумою вай. хай, албатта шумо ин забони ширин аст, эҳтиром аст, ман эҳтиром мекунам, лекин ба вай хотире нест ки ман камбутиҳои вайро фурӯ барам. не, ман ошкоро мегӯям мана ин корат дуруст, мана ин корат нодуруст. агар аз пайи ислоҳи ҳамин шавӣ, бо минбаъда ва бо хубтару беҳтар мешавад. умуман муносибат дар оила бо келинҳо, муносибати ман шахсан
муносибатам ҷиддӣ талаб мекунам аз онҳо. талаб мекунам мана рӯзғордорӣ ба тозагӣ, озодагӣ, эҳтиром, одоб, муносибат бо шавҳар, муносибат бо духтару писаронашон, муносибат бо меҳмондорӣ, қабули меҳмон, гусели меҳмон, ин чизо ба ман бисёр нуқтасанҷ ҳастам. аз ҳамин хотир мехоҳам ки он чизе ки ман мехоҳам келинҳоям муяссар кунанд ҳамон чизро. шояд дар бисёр лаҳза онҳо ҷавонӣ мекунанд, ки ман сари вақт ҳамин чизро ислоҳ мекунам. мӯътадилкунандаи тамоми фазои зиндагӣ ин зан модар аст. барои фарзандҳо нисбати падар модар наздиктар аст. худи фарзандон дар ҳама лаҳза қариб ки ҳамин ҳолатро дарк мекунанд. ҳамин кадом саволу супорише ки набошад аввал модар ба мегӯяд. шояд падар як сиёсати падаронаи худашро дошта бошад. инам чизи хуб аст, инам тарбия аст. эҳтироми падарро онҳо ба ҷо оварда метавонанд. инам як чизи хуб. бале, дуруст қайд кардед маълумаи азиз, чун оила ҳам як давлати хурд аст, як давлатдорӣ аст. дар оила агар сиёсат набошад ва оила албатта оила наметавонад. Не, албатта. вақтҳои охир оилаҳои ҷавон зуд пош мехӯранд. чӣ бояд кард ки сади роҳи ҳамин оилавайрониро гирифт? баъзеҳо дахолати нафари сеюм мегӯянд, баъзеҳо омода набудани ҷавондухтарон ба оилаи ба зиндагии мустақилона сабаб медонанд. баъзеҳо сабабҳо умуман гуногун аст. барои пойдор нигоҳ доштани оилаи солим чӣ бояд кард? пояи асосии мустаҳкамии оила, бино кардани оилаи ҷавон аз оилаи асосии ҷавондухтару ҷавонписар манбаъ мегирад. дар бисёр мавридҳо ҷавонҳо ба хости худашон хонадор мешаванд. падару модар муқобилат нишон медиҳад. ман намехоҳам ки ту бо ҳамон духтар хонадор шавӣ. ман намехоҳам ту вай бачаро ту ба шавҳарӣ қабул кунӣ. ин хел монеаҳо зиёд мешавад. сабукандешӣ, сабукфикрӣ, булҳавасӣ решаи асосии ҳамин аст. булҳавасӣ. баъд боз дар чандин маъракаҳо иштирок карда рӯйкушод ҳамин гапро шунидам ки мегӯяд ки ба кадом хотир ту хонадор шудӣ ки имрӯз аллакай ту хонавайрон. ҳамин фақат мақсадам буд ки як маротиба куртаи сафеди арёсӣ пӯшида бароям, ҳамин барои ман кифоя буд. магар ҳамин гап ҳам дар шаъни тоҷик духтаре ки вай одоби шарқиёна дорад рост меояд? ҳеҷ гоҳ рост намеояд. дар охири барнома мехостем таманниёти шуморо, орзуҳои шуморо аз ин минбар ба бинандаи азизи барномаи Олиҳа шунида бошем. оғози соли таҳсили имсола ба 30-солагии ҷашни истиқлолият рост омад. мо ифтихор мекунем. он дастовард, он пешравиҳо, ин биноҳои баландошиёна, муассисаҳои нави таълимии замонавӣ баҳри шумо толибилмону омӯзгорон аст. мо омӯзгорон ҳамеша кӯшиш мекунем ва тамоми ҳастиамонро барои тарбияи насли солим сарф мекунем, то ки дастовардҳои мо назаррасу намоён бошад. ба ҳамаи шумо пешравӣ, фазои солими зиндагӣ ва солимиро таманно мекунам. ташаккури зиёд муаллимаи азиз, хуш омадед бори дигар ба барномаи мо. ташаккури зиёд ки даъвати моро пазируфтед. бароятон беҳтарин хушиҳои зиндагиро таманно дорем. мегузор ҳамеша дар ҳалқаи наздикону пайвандон бошед, чун барои зан модар беҳтарин лаҳзаҳо ин ҳамеша дар назди фарзандону наздикону пайвандон будан аст. бароятон барору камёбӣ таманно мекунем. хуш омадед муаллимаи азиз. ташаккур. бинандагони азиз, инҷо расидем ба фарҷоми барномаи Олиҳа. تا دیداری بعدی تن صحت و خانه آباد باشید.